ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. бахшиш ки каме овозон гирифтагӣ аст. шахси ҳақиқӣ будан мо бояд бо худ боварӣ дошта бошем. мо тоҷикон пеш аз ҳама ҳар куҷое набошем фахр дошта бошем, яъне горд аст. имрӯзҳо мебинам аз мусулмонӣ гап мезананд. вақте ки дар суҳбаташон мешинӣ ё гӯш медиҳӣ, мегӯӣ дигар ин қадар ин одам худотарс будааст ки ногуфтанӣ. вале дар асл ин хел нестанд. дар саҳифаҳои иҷтимоии онҳо агар назар кунӣ, аз диданаш дар тааҷҷуб мемонӣ, ки оё ин ҳамон шахс бошад ки гуноҳҳои нафари дигарро пурра ба худ мегирад. ба расмо ё видеоҳои бешарму беҳаёна класс мемонанд. дар мағозаҳо аз пеши баъзеашон ногоҳ мегузарӣ, вале намедонанд ки ту ҳам миллати ӯ ҳастӣ. ба духтарони хориҷӣ суханҳои қабеҳ мепартоянд. ҳатто ба шунидани он пушаймон низ мешавӣ. шарм низ намедоранд. ҳолон ки мо бояд аз инсонҳо не, аз худованд бояд шарм дорем. доимо бояд дар фикри ӯ бошем. он фикри ҳароме ки дар сари шумо ҳаст, шуморо аз худованд дур месозад. шумо шахси ҳақиқӣ ба шумор намеравед. бояд такаббур набошем. аз ҳар кори худ фахр кунем, ки имрӯз ба нафаре фоидаатон мерасад. идора карданатон вобастагӣ аз шумо дорад, чунки забон ба монанди алмос тез аст, бехун мекушад. забонро бояд нигаҳ дошт. ва вақте ки аз берун худро зебо нишон медиҳед, вале ботинан зишт ҳастед, ҳаракат кунед нафари қалбакӣ набошед, чунки умри қалбакӣ хеле кӯтоҳ аст. бояд самимӣ бошем. ман худам чандин маротиба ба гӯшам шунидам, ки се нафар тоҷикбачаҳо мардҳо ба магазин медароянд. ҳатман фурӯшандаҳои бисёрашон занон ҳастанд ва ба онҳо салом медиҳанд бо забони худашон. ба ҷои он ки саломи онҳоро ҷавоб диҳанд, бо забони тоҷикӣ як ҷавоби шармовар мегӯянд, ки ба гуфтанаш забон намегардад. бо ҳамакаса бо шавқ механданд. агар фурӯшанда фаҳмад рост ба фикрам ба ҷои дахлдор мебарад. ин рафтори шумо аз рӯи одоб нест. боз худатонро мусулмон ҳисоб мекунед. ҳолон ки мо бояд хушсухан, хушмуомила, ин рафтори доимии шумо бошад, на ин ки дар баъзе ҷойҳо суханҳои хуб гӯему, дар баъзе маврид бадтарин калимаҳои бешармонаро ба забон биёрем. лафзи бадро бар забон рондан хатост. кофиру муъмин ҳама халқи худост. дили мардонавор ҳар мард надорад. дили ки аз санг бошад дард надорад. мараҷ зинҳор аз ваъдаи нокас, ки лафзи покеро ҳар шахс надорад. дар ҳақиқат дуруст гуфтааст шоир, ки ҳар лафзи покро ҳар кас дошта наметавонад. вале мо бояд ҳаракат кунем, ки забонамон пок бошад. ман аз ёри сухансанҷи ширингуфтор метарсам. ман аз ёри сухансанҷи ширингуфтор метарсам. ман аз дӯстони беаҳдӣ ба шӯҳратзор метарсам. бирафта то баландиҳо, фаромӯш карда дуньёро. ман аз дуньё наметарсам, зи ҷабри ёр метарсам. замона душмани мардон, замона бесару сомон. замона кард беморам, зи чашми чор метарсам. ҳамагон шоиранд имрӯз, манам он шоири дилсӯз. ман аз ин ҳарзагӯиҳо худо бисёр метарсам. бирафта ман ба як гулзор, бидидам як ширингуфтор. бидодам як сабад гулро, зи он рафтор метарсам. зи дарди ман чӣ мепурсӣ? бирав биншин ба курсӣ. бихон байте зи ашъорам, зи ин ашъор метарсам. ба мардумон назар бинмо, ту панде гир аз он дуньё. наметарсам зи захми мор, зи бадгуфтор метарсам. бинед ки шоир чӣ қадар хуб тасвир кардааст, ки забони бад метавонад дӯстиро аз байн барад.
забони бад метавонад оиларо вайрон созад. ҳамаи мардуми сарбаланди тоҷики моро доимо худованд забони ширин ато намояд ва ҳамаатон дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.